Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҷади ку? Аз боду ҳавои хона монда шудам, гуфтам я боду ҳавои тоза бурому ба ин зебогӣ тамошо кунам. Зебогӣ нагӯй. Бале. Чо кардӣ дига, хай ку, гап зан ягон чӣ. Бале, шумо ҳамин қишлоқ мешеда? Ма ҳо, ма ҳамин қишлоқм. Аги зодгоҳи ма ҳамин ҷай асал, зодгоҳи ма ҳамин ҷае. Ма худам ҳар судаем, ядам мебини бизнесо дар Россия, ядам да ису усу э Голливуда одам дорум, звонокҳо мешава, э Голливуд занг занам, бовар Не, не. Мекунӣ? Ман шумо ба бовар мекунам, лозим не. Значит, шумо ҳамун Гургалие, на? Ҳо, ма ҳамин номам Гиргалияю, некем мара кличкам Гиргалии Ғармӣ. Ғармӣ? О. Может, Гургалии посёлка? Э, не, чо кад ёбрура резонди, ҳеч хеле гапай Гиргали посёлка. Мара Гиргалии Ғармӣ меган. Фаҳмидагӣ нестиам хеле гап? Не, рости гап. Э, мара айн ҳами Гиргалии Ғармиш маюм, баъд айн рӯи ма ҳама хича гирифта Ғармӣ, Ғармӣ ном мондеса, фаҳмидӣ? Анам тари тема ашидагаҷа. Инҷа ғарм ба чӣ дахл дорад? Инҷа ғарм нест ку. Е, намедонам, аками одамо ҳами аз сарвайронан чиян. Агане ма фамилияу ном дорум, бояд нома бигиран. Дидиян ду сум пул дорум, мара Гиргаки Ғармӣ ном кардиян. Нем хеле меган, хай, ака, ҳами айдаси пулдорӣ ай ҳама. Номи отам Теша. Теша? Оти ма да ҳами қишлоқ авторитет гузаштагиай, фаҳмидӣ? Ҳама движухаи қишлоқ ба дасти отаи ман мегузашт. Номаш Тешаи отама, вай дар Россияй оли. Ин чӣ тари номай Теша? Дар ҷоҳои шумо эхе тешаву табару гулгу чизо бисёр будааст, а номо? Охи, и қишлоқи моро мегӣ? Хай, аги қишлоқи мо, аки бе ма бугума чӣ гапай. Аслан дар қишлоқи мо як пир буд даври пешда, фаҳмидӣ? Як пири наваду чанд сола буд. Кадоме фарзанддор мешид, меомадан пеши ҳамун пир, мегуфтанд: «О пиро, ма фарзанддор шидам, номша чӣ моно?» Ба вай пир хеле мегуфт: «Да дасту чӣ буд?» Меги: «Теша, теша мон», фаҳмидӣ? «Тавар», бигӯ, «тавар мон номша». Ҳамун пир ҳамарам хеле ном мондагиай. Кадоме жина меомад: «Духтардор шидам», «Да ки ҷо будӣ?» «Да огород». Меги: «Да пеши чӣ буд?» «Гуло будан, садбарг мон, мехчагул, резагул, гулдаста, гулбанча», фаҳмидӣ? Як кас дигар дугоник шид, номад, гуфт: «Пиром, фарзанддор шидам, номша чӣ моном?» Гуфт ки номша фалонӣ мон, ки да маъқул нашид. Гуфт: «Мада давлат мефора». Гуфт: «Майли, давлат мон номи бачата». Баъд димгиша чӣ монум? Гуфт: «Ё дугоник ай, хайша давлат мон, уша ҳукумат мон», фаҳмидӣ? Хеле ҳамара ном мемонд. Ҳеҷ чи да дастам набуд, бигӣ, хеле мегуфт: «Кай буд?» Мегуфтӣ: «Рӯзи ҷумъа ҷумъа мон, рӯзи бозор бозорбой, ҷумъабой», фаҳмидӣ? Ҳами ҳамиё, ҳамиё ай насли қишлоқи мо анамо буромадаги легендо. Як мардак дига пир фарзанддор шид, ҳеҷ чи набуд да дасташ, ҳеҷ чи, ҳеҷ кор накард. Будам ба гуфт: «Чӣ хе фаҳмидӣ хабара?» Гуфт: «Хабара вақти мана гуфтан, да дастам тиёқам буд, номша асо мон, гуфтан асо», фаҳмидӣ? Инам хеле ай гап хабари мо. Бобои хичам нест, не ки номомо ҳа ҳо. Ту дар инҷа чӣ кор кардасти? Уҷа тура мардум кофта гашта. Ай, дига чӣ кунам? Ҳа? Чӣ кунам? Хе. А, салом. Не, хе, бара уҷа намаки одунем тура кофтаста. Не, шайтон тепада. Ҳамуҷа ҳам намедонам чӣ кор, чӣ гапе дора. А, хай, суҳбат мона. Не, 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 суҳбат не, охи бара уҷа срочно дар кори гуфтаста. Бе мо гап мона, оли гап задем. Э, хе, ба гап та гап мезанем, чӣ кори муҳиме дора ӯ тура кофта. Э, хезе. Э, салтон наза, бихе, бара, будам, будам. Будам, будам. Гап мона, гап мона. Э, гап та бара уҷа Чо мардак. дар? Ин ҳами шайтон тепада тори кунда даштагия. Будам. Ин девона чӣ гап заиста буд қати ту? На, ҳамун дар бораи бизнеси падарашон нақл карда шуда буд. Ӯ ин бечораи ғалтон дед ва ягон чиша назада бошад. Э, не, и ҳар рӯзе салто мезани, салтоошам хеле хурафта парто мекуна, ҳечи намекуна ӯ. Рости гапа бугум, падари ма чандта тахаллус дошт. Раис ҳам мегуфтанд, бригадир ҳам мегуфтанд, бо номҳои китобӣ ҳам дошт, Фарҳоди Кӯҳканаш мегуфтанд. Барои чӣ бугӯ? Барои Фарҳоди Кӯҳкан мегуфтанд, ки инами обе ки мебинӣ, анами кӯҳ ба мисли Фарҳоди Кӯҳкан канда, анами маҳаллада об овардагиад. Инами маҳаллое ки мебинӣ, ҳамаш хонаҳои мо буданд. Ҳами падари ма ҳама ҳамиро обод кардаку халқро тақсим кард. Гуфт, бигирен, гуфт, зиндагӣ кунем. Ин падари ма рақами як будак да дар ҳами территориё. Хай, ака, насибу тақдир да будай. Мо ҳозирам ку ҳами ҳисоби падармон хӯрдаву катагӣ карда мегардем. Барои ҳами қа мегӯм, ку падари ма шефи ҳами падари Гиргалиу, падари Мугамбову, болои сари ҳами ҳамиода бригадир буд, раис буд, калон буд. Ҳами рости гапа бигӯм, аки ҷои гап омад, гап мезанам. Вақте ки ҳами кӯчаҳода ё ки дига маҳаллода қатъи ҳами Гиргалиу Мугамбо мерам ку, дига ягон кас ӯро намебинам. Ҳамара чашмаш дар май. Куҷое бирам биём ку, чашму мегирам. Хай, ака, дига ҷои гап нест. Хай, худат дидестӣ. Беҳтарин. Ана, хай, шумо нагуфтаин, ака, дару Душанбеҳо, дару шаҳрҳо чӣ кору бор карда мегардем? Морам ҳамин барои қишлоқҳои дурдаст, барои обгузаронӣ ёрдам мекунем барои халқ. Беҳтарин, беҳтарин. Хай, кори савоб мешавад. Падарам вақт ҳамин гапа мегуфт, ки касе ки об мебарора халқра, касе ки раҳоро сангпӯш мекуна, раҳоро ҳамвор мекуна, ин савоби ҷория. Беҳтарин кор мекунед, савоб мегиред. Раҳмат, раҳмат барои кортон. Алло, киен шумо? Оти ки? А, отаҷон. Созе, саломатӣ, хуба, ҳама суда? Ҳо, ҳо, ман мохи Гиргалӣ, ҳо, ҳо. Не, як хай дига чизи шидем, ҳама 100%, ҳама нағза. Да ҳами деҳаём, инами гашти. Ҳа, ҳама деҳа тинҷ, ҳама ором, шумо нағзе нохи, ҳама каса хубе, ҳо. Ма гуфтум вая нуқтакана, ҳамаша дидестай, то шумо омадана туғрӣ меша ту. Охири чихе нуқтакан? Он ӯ чӣ ном дора? О, рафиқ майку, биниш ранги шаси мои қапи, Дусмрод. Дусмрод а гуфтум, вай арӯз парӯз ҳамара мебинад. Ҳо, ҳо, ҳо. Аквай одами дилпирӣ ай, отаҷон. Ҳамаи пулом дар дастша, ягон сумша нахӯрда, не ки беҳад баномус бача буда. Гуфт, тамом занда калимай. О, отаҷон, гӯш кардесам, гап занед. Ҳа. Майли, майли, о. А, хоб, хоб, хоб. Бо пешаи омадан мара мегенда, кайда миёем. Ҳо, ҳо, ҳо. Тамом. Хай, дига чӣ кунам ма дига? То туя уи зардолу чинда хӯрда, бояд та боша ки охи дабарам. Я та дадайма. А, хай, хай. Я балон кунам. А, О, ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. Э, вой, тамоми шайтон кунда пундара ҳамара кофтум, ҳеҷ ҷода нести. Бачаҳо гуфтанд, ки бо молоша бо никадеса, чико каса. Ҳами ҷа будай ку худо. Во. Ҳами ҷак да. Биё. Монда шидум қариб. Чӣ кунам анаки? Чӣ? Ма файрод кардӣ ту? Ба ҳеҷ кара файрон накардам. Чӣ ғам метун? Чӣ дар кори ман? О, Дӯстмурод мара гуфт, як кори муҳим дора. Ки, ки? Дӯстмурод гуфт, тура як кори муҳим дора. Гуфти, рӯз пага пири духтара миёв, ма хиёлам туи пӯя ягон тара ёфтӣ. Ӯ Дӯстмуроди мегуфтигид, албат нуқта тиканданӣ ай. Ага, не, ишка файрод накарда. Не, не, охи. Ман нафаҳмидум. Фаҳмидум, инҷа чӣ гапа. Фаҳмидӣ охия? Ҳо. Ана ман як хел одама мемурум, ай фаҳмондаро намефаҳмад. Фаҳмидӣ? Ҳо. Ана дидӣ, ҷура, як хел одама мефаҳмонӣ, бо намефаҳмад. Худозадаи Мугамбо. Э, э, охи туро Дӯстмурод фиреб карда, роҳӣ кардай ку. Ҳа, Дӯстмурод. Э, чӣ фарқ дора? Худозадаи Мугамбову Дӯстмурод ҳарди як гурайоли бе. Агар не, бес ма бирам бози ҳавай оти худша легенда бироварда, оти мара ягон мирғ наброра. Аниқ мана кор надоре. Ё не, охи? Чихе безе.